Бисёртар дар бораи чӣ фикр мекунед? Дар бораи оянда, ояндае ки ҳамун ояндаи худман, масалан, ман мегӯям, ки Кадом ҷиҳаташ? Махсус ҷиҳати оила, оилаи худман. Баъд медонисти, намедонам, акли хеле чизо. Дар ҳози имрӯзо фикри маро бисёртар барои ҳамин хел калимаи русия ҳастай, самосовершенствование, маро данный момент ҳамин пеши ман мегирад, ки ман мехоҳам самосовершенствовать шавам барои худам, барои дигар кас не, чтобы ман дар назари худам бод бештар зур шавам, то что ки бисёртар донам. Ҳаминро фикри маро мегирад. Ман дар новый телефон я хочу вообще. Ҳамин. Мехоҳам телефони нав дошта бошам. Фикри ҳаминро фикр кардам. Чӣ хел телефон? LG, DG. Тут новый вошел, поэтому. Умуман бинед, масалан, як 24 соати як рӯзи худтон нагиред, не, як шабона рӯзи, дар он 24 соат бисёртар дар бораи чӣ фикр мекунед? Ну, хай, учеба главное это вообще. Дарси мехоҳам, ки английский уже хуб кунам. Ну, хочу в Америку поступать там вообще. А бисёртар, ну, новый телефон, конечно. Всегда о ней думаю. Боз ҳам ба телефон? Да, боз ҳам ба телефон. Беҳтарин аст, аҷиба. Асосан фикрамро ба шумо гӯям, ки дар чӣ асосан банд аст фикри ман. Асосан дар ба духтаре банд буд, ки ва ман ба ӯ ошиқ будам, лекин ӯ ба ман ошиқ набуд. Ва ҳоло як духтаре аст, ки маро дӯст медорад, ва аз ҳамин сабаб ҳозир фикри ман дар ҳамон духтари пешина аст, чунки ӯ духтар маро шоир карда. Ҳозир намедонам, акун чӣ кор кунам. Фикри ман дар ҳамин ду чиз аст, дар ҳамин ду чиз аст, ки ё исон равам, ё исон. Фақат фикри ман дар ҳамин ду аст.